агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 7 июли соли 2023 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва бо таздиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ супурида шудани парвандаи ҷиноятии мудири ширкати сохтмонии Аҳмад Сохтмон Хуршедҷон Назаров хабар дод. Маркази матбуоти агентӣ дар шарҳи ин парванда гуфт, Назаров Хуршедҷон Абдураҳмонович дар вазифаи директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Аҳмад Сохтмон кор карда, дар давраи фаъолияти корияш бо истифодаи ваколати мансабдори зимни анҷом додани корҳои таъмиру сохтмонии бинои шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар асоси супоришномаҳои пулӣ қасдан ва бо роҳи сохтакории хизматӣ ҷамъи маблағи 272,043 сомониро бар зиёд нишон дода, маблағи мазкурро тасарруф намудааст, ки дар натиҷа ба давлат зарари калони моддӣ расонидааст. Хуршедҷон Назаров бар асоси қисми 4 моддаи 245 ба тасарруфи маблағҳо ба миқдори махсусан бузург ва бар асоси қисми аввали моддаи 340 ба сохтакории ҳуҷҷатҳо айбдор мешавад. Ба Хуршедҷон Назаров барои тасарруф 272,000 сомонӣ дар ҷараёни тармими бинои шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ пойтахти Тоҷикистон бар асоси қисми 4 моддаи 245 ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё аз 10 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. Тафсилоти дигари ин парванда нашр нашудааст. худи Хуршедҷон Назаров барои шарҳи қазия дастрас нест. лоиҳаҳои тармиму сохтмони иншооти давлатӣ дар Тоҷикистон аз риштаҳои хеле фасодзада ба шумор меравад. Тоҷикистон низ аз лиҳози сатҳи коррупсия дар байни давлатҳои аз ҳама фасодзадаи дунё қарор дорад.